муассисаи давлатии осорхонаи миллии тоҷикистон бахшида ба рӯзи байналмилалии осорхонаҳо ки ба рӯзи 18 май рост меояд тамошобинонро ба тамошои барномаи анъанавии шаби дар осорхона даъват менамояд. дар доираи барномаи шаби дар осорхона ҳамчунин баргузории 30 номгӯи чорабиниҳои гуногуни фарҳанги фароғатӣ аз ҷумла ҳунарнамоии санъаткорони сирки давлатӣ ва театри лухтак, иҷрои саҳнаи аз рӯзгори одамони ибтидоӣ, дарси устод шогирд, маҳфили фарҳангии ҳофиз ва шоир, намоиши саҳнаи театрии куруши кабир, иҷрои саҳнаи театрии садои хотирот, навозиши сози қонун, маҳфили ҳозирҷавобӣ, шоу консерти сарояндагон ва ғайра ба нақша гирифта шудааст. ҳамчунин бори нахуст намоиши асарҳои рассом ва муҷассамасози машҳури олмонӣ Гюнтер Екер таҳти унвони хотира аз ҳофиз пешниҳоди тамошобинон гардонида мешавад. баргузории чорабинӣ рӯзи 18 май шурӯъ аз соати 18 то соати 23 идома меёбад. даромадан ба осорхона барои тамошобинон ройгон аст. марҳамат ба намоиши шаби дар осорхона.